ассалому алайкум бинандагони арҷманд. Тоҷикон аз қадим соҳиби ҷашнҳои бузурги миллӣ буда, ҳар кадоми онҳо таҷассумгари фарҳанг, тамаддун ва рӯзгори кишоварзонаи ин миллат мебошанд. Яке аз чунин оинҳои кӯҳан ҷашни Тиргон аст, ки рамзи баракат, фаровонии ҳосил, эҳтиром ба меҳнати деҳқон маҳсуб меёбад. имрӯз дар муассисаи давлатии боғи Ирами шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни Тиргон, иди зардолу ва намоиши хушкмеваҳои Тоҷикистон чорабинии бошукӯҳи ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад. биёед якҷо тамошо мекунем. ҷумҳурии Тоҷикистон бо табиати мусоид ва иқлими офтобии худ яке аз кишварҳои маъруфи минтақа дар истеҳсоли меваҳои хушсифат ба ҳисоб меравад. хусусан зардолу, ки дар аксари шаҳру ноҳияҳои мамлакат парвариш меёбад, аз маҳсулоти серхаридор ва содиротии кишвар маҳсуб мешавад. бо мақсади муаррифии имкониятҳои соҳаи боғдорӣ, баландбардоштани фарҳанги истеҳсол ва эҳёи суннатҳои миллӣ ҳамасола ҷашни Тиргон дар сатҳи ҷумҳуриявӣ таҷлил мегардад. имсол низ дар доираи ин ҷашн иди зардолу ва намоиши хушкмеваҳои Тоҷикистон бо иштироки садҳо кишоварз, боғпарвар, олимон, истеҳсолкунандагон ва меҳмонон баргузор шуд. дар намоишгоҳ беҳтарин навъҳои зардолу, маҳсулоти аз он омодашуда, инчунин анвои гуногуни хушкмева, асал, гиёҳҳои шифобахш ва маҳсулоти дигари кишоварзӣ пешниҳоди тамошобинон гардид. ҳадафи асосии баргузории ин чорабинӣ муаррифии маҳсулоти ватанӣ, дастгирии истеҳсолкунандагон, рушди содирот, ҷалби сармоя ва эҳёи суннатҳои миллӣ мебошад. зардолу танҳо як мева нест, он яке аз маҳсулоти муҳими содиротии Тоҷикистон буда, садҳо хоҷагии деҳқонӣ аз ҳисоби парвариши он зиндагии худро пеш мебаранд. имрӯз бошад, дар баробари муаррифии навъҳои гуногуни ин мева, дастовардҳои олимону кишоварзон низ пешкаши тамошобинон гардид. тавре масъулин мегӯянд, баргузории чунин чорабиниҳо барои рушди соҳаи боғдорӣ, баландбардоштани сифати маҳсулот, пайдо намудани бозорҳои нави фурӯш ва муаррифии имкониятҳои содиротии Тоҷикистон мусоидат менамояд. дар баробари ин намоишгоҳ имконият фароҳам меорад, ки кишоварзон таҷрибаи худро бо ҳам мубодила намуда, бо дастовардҳои нави илмӣ шинос шаванд. Тиргон яке аз кӯҳантарин ҷашнҳои ориёӣ маҳсуб мешавад, ки таърихи чандин ҳазорсола дорад. дар сарчашмаҳои таърихии ин ҷашн ҳамчун иди об, баракат ва фаровонии ҳосил ёд шудааст. дар гузашта вақте ғала мерасид ва меваҳои тобистона пухта мерасиданд, мардум ба хотири шукргузорӣ аз неъматҳои табиат ҷашн ороста, ҳосили худро ба намоиш мегузоштанд. имрӯз ин суннати нек бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон дубора эҳё гардида, ҳамасола дар сатҳи баланд таҷлил мешавад.
ҳадафи асосии баргузории ҷашни Тиргон ва Иди Зардолаз чӣ иборат аст? Assalomu alaykum. Ҳадафи асосии ҷашни Тиргон, Иди Зардоло ва намоиши хушки меваҳои Тоҷикистон дар он аст ки ин мардумро аввалаш ки муттаҳид мекунад, сарҷамъ мекунад ва ин чӣ намоишҳое ки ман ҳозир нишон дода шуд ба мардум нишон медиҳад ки дар ҳақиқат дар мардуми меҳнаткаши Тоҷикистон асосан кишоварзиҳо тамоми он маҳсулоте ки мевагиҳо хушки меваҳо доранд чиҳо доранд дар ҳақиқат ҳаст ва метавонад пешкаши тамошобинон кунад ва хусандии мардуми Тоҷикистонро баланд бардорад. дар баробари намоиши маҳсулоти кишоварзӣ муассисаҳои илмӣ низ дастовардҳои худро ба маърази дид гузоштанд. навъҳои нави дарахтони мевадиҳанда, технологияҳои сарфакории обёрӣ, усулҳои муосири парвариши боғ ва роҳҳои баланд бардоштани ҳосилнокӣ диққати иштирокчиёнро ба худ ҷалб намуд. мутахассисон бар ин назаранд ки истифодаи илм дар соҳаи кишоварзӣ яке аз омилҳои асосии таъмини амнияти озуқавории кишвар мебошад. илм барои рушди боғдорӣ ва баланд бардоштани сифати маҳсулоти кишоварзӣ чӣ нақш дорад? Иди Тиргон яке аз таърихи кӯҳна дорад, зеро ки тир, яъне ки ин 13 моҳи тир мебошад ва сабаби асосии ҷашн гирифтани ин ид дар он аст ки чандин асрҳо аз таърихи эронзабон омадааст ва дар он асрҳо ки аз нисбати танқисии об, яъне ки норасоии об барои пеш бурдани соҳаи кишоварзӣ яъне ки вуҷуд дошт, онҳо бо яке аз роҳҳо, яъне ки таърихан агар гирем, ин як марде ки дар бо аспи сафед, яъне ки шитаст ва дар даст камон дошта, яъне ки тирро ба он самти осмон, яъне ки он ситораҳое ки барои пешгирии борон, яъне ки ва ҳаракат карданд, вай ҳамонро аввало нест кард ва баъди нест кардани он ситорае ки мушкилот оварда буд, боронгарӣ шуд ва мардум аз серобӣ, яъне ки ба даст овардани як миқдори муайяни об, яъне ки мо соҳаи кишоварзиро пеш бурдан дар ҳамон аср ва ин таърих ба мо бозгашт шудааст ва яке аз нишонаҳои он вақте ки дар осмон раду барқ мешавад, яъне ки вай садо мебарорад ва борон меборад ва мардум баъд аз ҳамин нишонаҳои асосӣ, яъне ки боронгарӣ мешавад ва мардум аз ин об истифода бурда самаранок барои дар оянда барои соҳаи кишоварзиро пеш бурдан, яъне ки истифода бурдааст ва мо то ҳол чӣ тавре ки мебинем имрӯз тамоми он нозу неъмат, тамоми он маҳсулоте ки дар иди ин Тиргон ҳозир мо ҷашн гирифтадем барои мардум пешниҳод шудааст ва мо бо хурсандӣ, яъне ки ҷашн гирифтем. Лекин дар аз таърихан агар гирем, дар он асрҳои пештарае ки ин иди Тиргон вуҷуд доштааст, одамҳо хурсандии худашонро, яъне ки бо обпошӣ ҷамъ мешуданд, ба якдигар об мечошиданд, мепошиданд ва ин нишонаи он буд ки яъне ки аз об таъмин шудааст ҳамон вақт.
дар тоҷикистон имрӯз садҳо навъи зардолу парвариш карда мешавад. бисёре аз ин навъҳо на танҳо дар бозори дохилӣ, балки дар хориҷи кишвар низ талабгорони зиёд доранд. маҳз иқлими мусоид, рӯзҳои офтоби зиёд ва меҳнати содиқонаи деҳқонон боиси истеҳсоли маҳсулоти хушсифату аз ҷиҳати экологӣ тоза гардидааст. имрӯз содироти мева ва хушкмева яке аз самтҳои муҳими рушди иқтисоди миллӣ ба ҳисоб меравад. имсол ҳосили зардолу чӣ гуна буд ва маҳсулоти худро бештар ба кадом бозорҳо пешниҳод мекунед? ҳосилноки беҳад нағз буд. Сифати ҳосила имсол нағз буд ва Федератсияи Россия содирот мекунед. аз кадом минтақа омадаед ва чӣ маҳсулот пешниҳод мекунед? Ман аз минтақаи Исфара омадам. Зардолуро пешниҳод карда истодам. Зардолуҳои шишахурмоӣ, нишонӣ дар Исфара 60 намуд зардолу мешавад. 60 намуд. кадом навъи зардолу бештар харидор дорад? дар Исфара 4 намуд зардолу харидори бисёр дорад. Бобоӣ, абрикос, қурутак, шишахурмоӣ. ин 4 намуд асосии харидори нағз дорад. дар доираи ҷашн ба як қатор кишоварзони пешсаф, олимон, боғпарварон ва фаъолони соҳа барои саҳми арзишмандашон дар рушди соҳаи кишоварзии мамлакат сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. ба андешаи масъулин чунин қадрдонӣ метавонад барои боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти истеҳсолкунандагон ва рушди соҳаи кишоварзӣ заминаи мусоид фароҳам оварад. имрӯз маҳз заҳмати содиқонаи деҳқонон аст ки бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ таъмин мебошанд. ба назари шумо баргузор гардидани чунин чорабиниҳо барои рушди кишоварзӣ чӣ аҳамият дорад? албатта чунин гузарондани чунин чорабиниҳо як имкон медиҳад ки дар чунин давра ё ки дар чунин намоишгоҳҳо аз маҳсулотҳои деҳқонон, аз дастовардҳои олимон, аз дастовардҳои умуман кишоварзон аҳолӣ бархурдор мегардад ва дар ин ҷа албатта аксари деҳқонон бо муассисаҳои илмӣ ҳамкориро ба роҳ мемонанд. яъне ки вақте ки олимон ва кишоварзон маҳсулотҳои худро ба маърази тамошо мегузаронанд, албатта мусоҳибаҳо мешавад дар ин ҷо, албатта гуфтушунидҳо мешавад. имрӯз кадом маҳсулот бештар диққати шуморо ҷалб кард? ҳамаи маҳсулотҳое ки имрӯз ба тамошо гузошта шуданд албатта ҷалбкунанда буданд, зеро ки фарз кардем деҳқонони вилояти Суғд яъне ки навъҳои зардолуро, меваи зардолуҳоро ба маъраз гузошта буданд, як диққати ҷалбкунанда мебошанд. олимон бошад дастовардҳои худро яъне ки тухмиҳои ки ба олимон офариданд албатта ба маъраз гузоштанд, албатта ҷалбкунанда мебошад ва инчунин тамоми он маҳсулотҳое ки аз нонӣ истеъмол мешавад, тайёр карда мешавад, ба маъраз гузошта шуда буданд. албатта ин ҳам ҷалбкунанда мебошад. агар ки нисбат ба солҳои пешина гирем, сол ба сол Тоҷикистони азизи мо рушд карда истодааст ва аксари деҳқонон ва умуман хатбонуҳои мо ҳам гӯем агар хато намекунанд, як маҳсулотҳои бениҳоят хуб тайёр карда истоданд ки имрӯзҳо мо як диққати ҷалбкунанда буданд, яъне ки маҳсулотҳои нонӣ, маҳсулотҳои қаннодӣ ва умуман аксари он маҳсулотҳое ки имрӯз мо дида истодаем диққат ҷалбкунанда мебошад.
имрӯз ҷашни тиргон ин оин ба рамзи эҳёи суннатҳои миллӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ, тарғиби маҳсулоти ватанӣ ва муаррифии имкониятҳои иқтисодии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Бо дастгирии сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи кишоварзӣ сол то сол рушд намуда, истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва афзоиши иқтидори содиротии мамлакат таъмин мегардад. намоиши хушкмеваҳои Тоҷикистон бори дигар собит сохт ки маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон бо сифати баланд, таъми нотакрор ва тозагии экологӣ метавонад дар бозорҳои ҷаҳонӣ мавқеи шоиста дошта бошад. ҷашни тиргон моро бори дигар ба арзишҳои миллӣ, эҳтироми меҳнати деҳқон ва ҳифзи анъанаҳои неки аҷдодӣ раҳнамун месозад. маҳз заҳмати инсон, замини ҳосилхез ва сиёсати созандаи давлат аст, ки имрӯз Тоҷикистонро ҳамчун кишвари офтобӣ ва тавлидкунандаи маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ муаррифӣ мекунад.